Assalomu alaykum barодарои ҷон, созари хубатин, саломатитон хубай? Бародарои ҷони маҷи бошен, имрӯз 25 июл соат 6:24 саҳар. Ва гуфтанем бародарои ҷон, пеш аз ҳама чӣ подписатсия, лайк ва колокольчик канала ҷараён карданашро фаромӯш накунед. Ва бародарои ҷони маҷи бошен, имрӯза курси мо 1170 ва 171 ва курси мо 1171 сомонӣ ва доллар бошад 72, евро бошад 1684. боқӣ сарбаланду обод бошед. худованд ҳар як шумо нигаҳбон бошад. дастгирии шумо, пешравии мо. як бор дигар бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед.